Ки билет харида чанд сум гирифта бинависем братҳо. Аблава ба хона бе иҷозатнома даромад. Ба куҷо муроҷиат кунем? Ҳар нафаре ки 2 сол хизмат мекунад, ӯ шахсиятам низ ба монанди ҳамво 2 сол хизмат мекунад. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Имрӯза мавзӯи мо оиди ба фурӯш баровардани чиптаҳо аз ҷониби ширкати ҳавопаймоии Somon Air. Чихеле ки дар комментарияҳо бисёр нафарҳо савол доданд ва нависонданд ки чиптаҳо айни ҳол ба фурӯш баромадагӣ нест, вале хушбахтона шурӯъ карда аз ҳамин рӯз чиптаҳо ба фурӯш биромадагианд. Мо айни ҳол нусхаша мехонем ва дар куҷо мефурӯшанд ҳозир ба шумо қатъи суммаш мегем. Салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувории Даво мебошад. Ширкати Даво ба шумо доруҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Минакси дил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум Неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар доруҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4. Бо ширкати дорувории Даво бошед. Маркази матбуоти ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба ҳама хотиррасон карда гуфт ки дар авиакасаи тарафи Зелёни, бисёри нафарҳо медонен, қариб ки ҳаматон медонен Зелёни дар куҷои Душанбе қарор дорад. Пештара бозорамо дар назар дорем ва дар ҳамуҷа танҳо дар ҳамун авиакаса чиптаҳои Somon Air аллакай ба фурӯш биромадагӣ ҳастай ва нархи билет дар комментарияҳо ҳар нафар ҳар хел нависондагианд. Мисол 10 000 навистагианд, 8 000 навистагианд ё 7 000 нависондагианд. Бародарони азиз, мо дар барномаи гузаштамон таъкид кардем, ба шумо гуфтем, хотиррасон карда ки директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар ҷаласаи худаш қайд намуд ки агар ҳар нафаре ки дучор мешавад ба ин гуна билетфурӯшое ки ба миқдори 8 000 10 000 билет ба шаҳрвандон мефурӯшанд, ҳатман бояд муроҷиат кунанд ба мақомотҳои дахлдор. Ва нархи муқаррар кардаи чипта аз ҷониби ширкати Somon Air дар авиакасае ки мо ном гирифтем $349 дар бар мегирад ва шахсиятҳое ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан мехоҳанд, нархи билет баробар мебошад ба $143. Аз сабабе ки аз ҷониби Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан талабот камтар ҳастай, ба ҳамин хотир аз усо омадан билет арзонай. Ва як бори дигар хотиррасон мекунем ки дар авиакасаи тарафи Зелёни бозор чиптаҳо аз шаҳри Душанбе ба Москва аллакай ба фурӯш биромадагӣ ҳастанд. Бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. Али Сенза навистай: салом алейкум ака, ростай меган одамое ки магистр ё докторантура хондестанд хизматшо мебаранд? Бародарои азиз, ман аллакай дуюм бор ё сеюм бора гуфтаистам ки дар ҳамин бора оли ягон чи тасдиқ кардагӣ нестанд. Яъне ира ки тасдиқ мекунад? Ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамун чизере ки шумо мехоҳед фаҳмидан, ҳамура пешниҳод кардагӣ нестай ки ман ба ҳамин саволи шумо ҷавоб бигардонам ва ҳатман агар мо маълумот дарёфт кардем, пешниҳоди шумо мегардонем. Як каси дигар навистай ки ки билет харида чанд сум гирифта бинависем братҳо. касе ки билет харидагӣ ба Москва чанд сомони харидагӣ бошад дар комментария бинависанд ва аз куҷо харидагианд, то дигарорам бибинанд, огоҳ бошаванд. Сор Тиҷай навистай: брат, дар бораи хизмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон видео намекунӣ? Дар бораи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ призифи баҳорӣ мо аллакай видео кардагӣ ҳастем ва гуфтагием ки кадом синну солҳо даъват карда мешаванд. Яъне таваллудои 2003 то 1993 ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд, лекин дар иҷа моҳҳошона ба назар мегиранд. Мисол мегирем, агар
агар ки 93 боша таваллудушу 28 сола шида боша аллакай вай ба хизмати ҳарбӣ даъват карда намешавад, вале 93 боша ва 27 сола боша албатта ки ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. ё ки таваллудои 2003 ҳам ҳамин гуна моҳоша ба назар мегиранд. Ва боз дар ҳамин маврид як саволи дигар ба миён меояд ки оё агар 27 сола бошанд вая дастгир кунанд ё ки даъват кунанд ба хизмат бубаранд, вай чӣ гуна хизмат мекунанд? ҳар нафаре ки 2 сол хизмат мекунад, ӯ шахсиятам низ ба монанди ҳамво 2 сол хизмат мекунад. агар бигирем 27 соларам дар охири 27 солагиш биқапанш ё ки даъватш кунанд барои хизмат, вай албатта ки 2 сол хизмат мекунад. Каримзода нависад: салом, билетро танҳо бояд аз Душанбе харидорӣ кунем. Ман аз шаҳри Исфара дар бораи ҳамин камтар маълумот медодед. Раҳмат. Албатта билет барои Россия рафтан танҳо дар шаҳри Душанбе авиакассае ки мо ном гирифтем дар аввали барнома дар ҳамуҷа ба фурӯш бировардагӣ ҳастанд ва ояндада мумкин оҳиста оҳиста дар саросари кишвар ба фурӯш бироянд. Ҳақдодов нависад: салом ака, дар бораи хизмат камтарак мефаҳмондӣ. Ака, одамое ки дар Россияҳанд, онҳоро ҳам мебаранд хизмат? Илтимос фаҳмонед. Вақте ки дар Россия бошӣ, аввалан ки тира чихе ҳаҷа мегиранд, мебаранд ва диюм ҳолаташ ҳамия ки агар дар назар дошта бошӣ маҷбуран бояд ту биё ё ки не. Вақте ки шумо берун аз кишвар қарор доред ва ба номи шумо хонатон повиска биёяд ва дар ҳамон повиска агар имзо бимона, падар ё ки модари шумо дар ӯ ҳолат уҳдадор мешаванд ки шуморо ҳозир кунанд ва дар ҳолате ки имзо намонда бошанд, қонун маҷбуран намекунад ки шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёед. Мустафо нависад: кӯдакҳоям справкаи касалӣ дар корай, ай чанд сола сар кардам. Москвада то 8 солара дар кор набудай. Хидмонда чӣ? Илтимос кард. Дар хидмон то 12 солара дар кор нестай ва нархаш 180 сомона дар бар мегирад аз 12 сола боло. Ва касое ки ҳамин гуна ҳуҷҷата дастрас карданиянд, ПЦР бигирен, яъне ки аз бинитон мегиранд, аз чилик хун гирифтану дигар чизҳо вай дар аэропорт ба кор намеояд. Адиз нависад: салом акаи Сорбон, як хеле одамо гуфтаистанд ки без основания рафта намешавад. Ира чӣ хел бифаҳмем? Як хеле одамо мумкин ки пештара дар назар доштанд, айни ҳол барои Россия рафтан ягон намуд основания дар кор нестай. Ҳама метавонад ки ба мисли пештара озодона рафту омад кунад, танҳо ҳуҷҷати тиббӣ мегирад ва ҳар ҳафта рӯзои сешанбе ва ҷумъа парвоз муқаррар кардагиам бо ширкати Ютер ва Сомонаэр. Дилмурод нависад: салом акаи Сорбон, илтимос ҷавоб те. Рейсҳо ба Россия пастаяни мешаванд ё ки як моҳа? Пешакӣ раҳмат, сарбаланд бош. Акаи шама намедонам ки як моҳа шудагианд ё ки 2 моҳа рейсҳо барқарор шудагӣ ҳастанд. Абубакри Саидмурод нависад: салом алейкум акаи Сорбон, дар бораи никоҳи хешутаборӣ гап мезадем. Амак духтар ё тағо духтар ба занӣ гирад? Дар бораи никоҳи хешутаборӣ кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон қонунгузории хидмон никоҳи хештабориро манъ кардагиа, яъне ки никоҳ байни шахсони зерин манъ карда шудагиа дар кодекси оила гуфтагиа, аз ҷумла ҳамин шахсиятҳоеро ки худат номбар кардӣ, лекин дар хидмон ӯ қадар ҳамин чиза ба назар намегиранд. бародар як кас дигар нависад: салом акаи Сорбон, аблава ба хона бе иҷозатнома даромад, ба куҷо муроҷиат кунем? Илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. метавонед ки агар дар шаҳри Душанбе бошед, дар инами ба вайни прокуратура ба мақомотҳои болоӣ муроҷиат кунед, чунки қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар як моддаи конститутсия ҳатто омадагие ки манзили шахс дахлнопазир аст ба истиснои ҳолатҳое ки қонунгузорӣ муқаррар кардагиа. Яъне баъзан ҳолатҳое ҳастае ки қонунгузорӣ иҷозат додагӣ ҳастае ва ин ҳолатере ки худат ном бурдӣ, коркуни военкомат ё ки ҳамин аблава ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки хонаи мо ва шумо бо тарзи зӯроварӣ бидрояд. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария саволотонро бинависед. Дар канали Юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав.